корхонаи обу канализатсияи шаҳри Кӯлоб асlan корхонаи худмавлағгузор буда аз ҳисоби фурӯши оби нӯшокие ки истеҳсол мекунад ба савдо омода кор ва фаъолият мекунад. Байни мо ва дивизияи 201-уми Федератсияи Русия шаҳрномаи байниҳамдигарӣ дорем. Аз соли 2012 инҷониб қариб зиёда аз 600 000 сомонӣ аз ҳисоби пардохти оби нӯшокӣ ва канализатсия қарзор мебошанд то ҳамин рӯзо. Мо барои ҳалли ин масъала бо командири полк, бо дигар командирҳо, бо прокуратураи ҳарбӣ, бо раиси шаҳри Кӯлоб, бо прокуратураи шаҳри Кӯлоб оид ҳалли масъала муроҷиат кардагим, мактуб дорем, аз ҷои мактубҳоро гирифтем, то ҳалли ба охир расидан интизорем. Асосан системаи маблағ пардохткунӣ 201 дивизия чӣ аст ки онҳо худшон хеле рӯйрост пардохт намекунанд. Ҳамаи пардохт ба воситаи фирмаҳо мешаванд. Фирмаҳо ин аст соли 2012 дигар фирма буд, омад 2014 дигар фирма шуд, 2015 дигар фирма. Мо байни аз се фирма аз мо қарздоранд аз ҳисоби пардохти хизматрасонии оби нӯшокӣ канализатсия ки онҳо вазифадор буданд ки дар асоси шаҳрнома хизматрасониро пардохт мекарданд. Не ки този пардохт накарданд. Вақте ки мо ба командири полк муроҷиат мекунем, командири полкам дар навбати худ ҷамъ мекунад, мегӯяд ки ҳамун фирма хизматрасони мо фирма аст. Барои мо фирмара хел ба ҳамин чӣ гуфтам хеле ба қабида натонистем дастгирӣ карда нашидем ки мо қатъи ҳамун одаме ҳаст, ҳамун одам сета фирма қади саркор гирифтааст аз ҳисоби пардохти оби нӯшокӣ қарзор. Хуб, командири қисми Абрам дар мактуби масалан ирсол кардаи шумо ҷавоб гардонд, чӣ ҷавоб гардонд? Ҷавоб дар навбати худ онам ба прокуратураи ҳарбӣ, ба ташкилотҳои болои худшон мактуб кардаги ки мо аз ҳисоби корхонаи канализатсияи шаҳри Кӯлоб хеле мактубҳо гирифтем аз фалон фирмо, ин фирмаҳо ин қадар қарздоранд, дар ҳолате ки ҳамин қарза мо пардохт накунем интиқоли оби нӯшокии полкро қатъ мекунанд.